10 апрели соли равон бар асари борунҳо дар ноҳияҳои кӯҳиву нимкӯҳии навоҳии тобии ҷумҳурӣ, вилоятҳои хатлону суғд ва ғарби вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон омадани селҳо аз эҳтимол дур нест, иттилоъ додааст агентии обу ҳавошиносии Тоҷикистон. дар робита ба ин кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон ва меҳмонони мамлакат мерасонад, ки эҳтиёткор бошанд. бар асари боришоти шадид чунин ҳодисаҳои ногаҳонӣ имкони рух додан доранд. эҳтимоли афзудани шумори садамаҳо дар роҳҳо, бахусус дар роҳҳои кӯҳиву ағбаҳо, маҳдуд шудани ҳаракати мошинҳо бар асари хатари селҳо дар роҳҳои мошингард, дар сурати вайрон шудани обравҳои заҳбурҳо, ҷӯйҳо ва каналҳо аз серборишӣ зери об мондани эҳтимолии маҳалҳои аҳолинишин, қисмате аз роҳҳо, болоравии сатҳи об дар дарёчаҳо ва берун шудани он аз маҷро ва ҷорӣ гаштанаш дар роҳҳо метавонад сабаби зери об шудани майдонҳои киштисари роҳ гардад. илова бар ин кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ҳушёр медиҳад, ки ҳавои номусоид метавонад боиси осеб дидани ноқилҳои барқ, шикастани дарахтон, осеб дидани боми хонаҳо ва иншооти таблиғотиву рекламаҳо шавад. аз ин рӯ ҳангоми дар берун будан, аз наздик шудан дар зери хатҳои интиқоли барқ, дарахтон, лавҳаҳои таблиғотӣ ва иншооти камэътимод худдорӣ намоед.